дар шаҳри Бӯстони вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон коргоҳи қолинбофии корхонаи воҳиди давлатии фулӯзоти нодири Тоҷикистонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Ба президенти мамлакат иттилоъ дода шуд, ки коргоҳи қолинбофии дастӣ бо истифода аз нахи абрешим дар мамлакат нахустин буда, дар коргоҳ ҳунармандони тоҷик дар якҷоягӣ бо ҳунармандони кишвари дӯсту бародар ҷумҳурии Ӯзбекистон ба бофтан ва омода намудани қолинҳои хуштар машғуланд. Мы сюда приехали на том, что мы с таджикскими друзьями и ремесленниками вместе совместные предприятия открыли. На этом нашем совместном предприятии сделается ковер ручное изделие из шелка. В основном наша продукция экспортируется в Турцию. Эти ковры, дорогие ковры считаются. Почему? Потому что это 100% ручная и 100% шелковые. Вот, например, на этом ковре 6 месяцев ткали, на этом ковре в 1 квадратном сантиметре находится 574 узлов. Это ковер стоит 1 квадратный метр $300 000. дар коргоҳи қолинбофӣ 14 нафар занону духтарон бо омезиш додани торупуд дар қолинҳо нақш меофаранд. барои омода намудани як қолини дастибоф мувофиқ ба ҳаҷмаш то 6 моҳ ва зиёда аз он вақт сарф мешавад. ба коргоҳ 14 адад дастгоҳи қолинбофӣ ва дигар намуди ҳунарҳои дастӣ аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ворид карда шудааст. ҳунари дастӣ ки заҳмати бештарро талаб мекунад, ҳамеша харидорони зиёд дорад. خیلی خوشحال از آن هستم که امروز با تشبث و دستگیری‌های جناب عالی باز یک کارخانه قالین‌بافی در شهر بوستان احیا می‌گردد و بسیارتر خرسند از آن هستیم که ما با دولت دوست و همسایه یعنی جمهوری ازبکستان همکاری کرده ایستادیم و هنرمندان شهر مرغلان امروز به ما این کسب را می‌آموزند و نگفتن نماند که البته ما از کسب قالین‌بافی برخوردار بودیم. مهارت در طرز بافت اینها از یکدیگر فرق میکنند. نیت دارم که در آینده کسب قالین‌بافی را در نمودی نخهای ابریشمی به شاگردانم آموزانم و سپاسگزار از جناب عالی پیشوای معظم ملت هستیم که به ما چنین شرایط‌ها را مهیا می‌سازند و ما به عنوان زنان میتوانیم با هنر خود رزق خود را دریافت نماییم. дар замони соҳибистиқлолӣ ба масъалаи эҳёи анъанаҳои миллӣ аз ҷумла ҳунарҳои мардумӣ таваҷҷӯҳи бештар равона шуд. бо дастгирӣ ва ғамхории ҳукумати мамлакат садҳо марказҳои ҳунармандӣ аз ҷумла атласу адрасбофӣ ва қолинбофӣ ташкил гардида дар самти соҳибкасб шудани занону духтарони бешуғл замина фароҳам оварда шуд. бино ба маълумоти оморӣ дар вилояти Суғд 283 маркази ҳунармандӣ амал мекунад. маҳсули ҳунари дастии ҳунармандонро асосан сайёҳон ки ба Тоҷикистон ташрифашон сол аз сол зиёд мегардад, ҳамчун армуғон харидорӣ мекунанд. дар асоси супориши пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон то соли 2026 шаҳрвандоне аз 18 сола боло ки касбу ҳунар надоранд ба касбу ҳунаромӯзӣ ҷалб карда мешаванд. ташкили чунин марказҳои хурду бузурги ҳунармандӣ имкон медиҳад ки сокинони бешуғл ба омӯзиши касб фаро гирифта шаванд. ҳунари дастӣ дар инсон завқи бадеиро ташаккул медиҳад ва дунёи ботинии шахсро ғанӣ мегардонад. дар замони мо ҳунарҳое ки замоне фаромӯш шуда буданд аз нав эҳё гардида арзиши маҳсулоти дастӣ нисбат ба маҳсулоти оммавӣ меафзояд. ман ба ҳар як ҷавондухтар тавсия доданиям ки ин ҳунари қолинбофиро аз худ кунанд ва дар охир ман миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расонданиям ки ба мо чунин шароити хуб фароҳам овардаанд. солҳои 2019-2021 солҳои рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ буд, боис шуд ки таваҷҷӯҳ ва шавқу рағбат нисбат ба ҳамин ҳунарҳои гуногунии миллӣ аз нав афзояд. ҳунари қолинбофӣ хело ба ман писанд буд. солҳо орзуи инро мекардам. ман низ дар шароити хона тӯли 1 сол мешавад бо намуди қолинбофии тафтингӣ машғул будам. айни ҳол бошад имконият расидааст ки мо ин ҳунарро омӯзем бо шароитҳое ки муҳайё аст. мо занони хонашин метавонем омада ин касбро ба худ кунем.
президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо ҳунармандони коргоҳи қолинбофии корхонаи воҳиди давлатии фулӯзоти нодири Тоҷикистон ва ҳунармандони шаҳри Марғелони вилояти Фарғонаи Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба маҳсули ҳунари дасти ин бонувон баҳои баланд дода, барои рушди ҳунари қолинбофӣ ва дигар ҳунарҳои мардумӣ масъулинро вазифадор намуданд.